ассалому алайкум дӯстон, мардум, тамошобинои муҳтарам, подписчикои канали мо, ҳама каса хубен? Тинҷин. Имрӯз 21 марти 2026 сол хонаҳои фурӯшии назди ҳавлигӣ, яъне ки квартираҳои фурӯшӣ ҳастанд ки наворатон мекунем, то охир тамошо кунед. Баъдан дӯстон барои қаблии реклама шояд ягон хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки дорен, метавонен дар WhatsApp муроҷиат бикунен, ё ки роӣ мекунем, ё ки омада айпешам навор мекунем. хулоса дӯстон, беҳтарин хонаҳо дар числаи 21 марти 2026 сол. Навора бо диққат дӯстон то охир тамошо кунед. Иншоалло ки хонаҳои арзонанд. Ҳаракат кардем ки хонаҳои беҳтарин навор кунем. Иншоалло ки шумо ҳам соҳиби ягон хона бошед. Ман навора шурӯъ мекунам. Пеш аз тамошои навор якта лайк монед, баъд дар канал подписатсия кунед. Навора шурӯъ мекунем. дӯстон азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Сауду ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли чанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. Пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Торкистон мерасад. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд. Дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. Масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. Фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем, мегӯянд ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. Борҳотона роӣ кунем, бародари азиз. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. Ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай, силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстон азиз, нигоҳ кунед, квартираи фурӯшӣ аста, як хонагаҳ дар этажи дуюм, масоати 28 квадрат дар ноҳияи Сино, дар Душанбе, дар 92 микрорайон. Як хонагаҳ дар пушти остановка лаби роҳ қарор дорад. Дар наздикии доми Гулдаста мега дуюм мошина бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Азиз, пул дар кор 28 квадрат 440 000 сомон. худтон медонед ки нарх навод чӣ хеле бародар азиз. яъне ки таи 30 квадрат азиз, 28 квадрат 440 000. Телефоношона мегзорам, боз далчи маълумотша занг бизанед бача азиз. ва дӯстон азиз, боз квартираи фурӯшӣ равон кардан ки дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, кӯчаи Техника, Саъдӣ, доми 11 сентрда қарор дорад. 320 000 нархаш, духонага, масоати 42 квадрат, дар этажи дуюм, канализатсия дорад, сентра ниточкада. хонаҳоро меган нав ремонт кардем, бо тамоми шароитҳои хубу замонавӣ, беҳтарин шароитҳои зиндагӣ муҳайё шудагӣ. кӯчаи Техника, ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. дӯстон азиз, бисёре перепутивад мекунанд, фикр мекунанд Душанбе не, ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. 320 000 бо тамоми санъаташ, ремонт дараҷаи олӣ. хулоса дӯстон, марамат аз нӯи канали мо занг бизанен. наворда лайк монен ки ами навори мо тоб рава, ами хона иншоалло савдо шавад. дӯстон азиз, агар ки подписатсия кардем бо хубай, айкиҷо хона, замин, квартира дар кора, дар амои комментария нависонда монед. мо иншоалло ки наворатон мекунем бача азиз. оиди хона далши навора тамошо кунед, баъд занг бизанед.
و دوستان عزیز باز خانه فروشی نزدی حولگی هسته که در دوشنبه در ناحیه رودکی دهه موین کجد قرار دارم. 10 سوتیق زمین 3 در خانه لبی راهی کلان. از اینجا به پیش خانه را همین تقریبا 100 متر هم نیست بچه عزیز. انا همین دروازه داخل میشیم. در اینجا دوستان 10 سوتیق زمین دارد. خب دهه موین کجی ناحیه رودکی شهر دوشنبه. از همین خانه تو دروازه دوشنبه را دوستان عزیز 4 کیلومتر رو مسافت دارد. یعنی که شاهراهی دوشنبه وحدت 10 سوتیق 3 خانه مکتب مسجد صدیق بزرگ خریبای لبی راهی کلان حجت هم دارد. مرامت سون 700,000 سومانی باز معامله دارم. 700,000 سومانی زنگ بزنیم بچه عزیز. و دوستان گرامی باز کوارتیرای فروشی است. یک حجرگاه کوارتیره در اتاج 4 با مساحت 30 کوادرات متر 103 میکرورایون در شهر دوشنبه. یک خانگاه دورو میگه در اتاج 4 قرار دارد. 103 ده نزدیکی کالج حربی. در واتساپ زنگ زنین و نویسونین. رقمش اخیرش 2299 425,000 سوم باز معامله دارد. مرامت زنگ بزنین. دوستان عزیز باز خانه نزدی حولگی روان کردن که در ناحیه وخش قبشی 6 در خانه 15 سوتیق زمین 115,000 سوم نرخ سوخوزی پراودا میگه در سیوم قرار داره. انا همین خانه دوستان با 15 سوتیق زمین 115,000 سومونی دلشی معلومات زنگ بزنن بگیریم بچه عزیز. و دوستان باز خانه نزدی حولگی روان کردن که در شهر وحدت جماعت گلستان دهه اجتماعیت قرار داره. 10 سوتیق زمین داره 4 در خانه داره 330,000 سومان. خانه را میگه 2 تقسیم کده میشوه 2 چسکه میشوه. یعنی که آب سوید داره آب در زمین برآوردگی موتور قطعی مسجد نزدیک مکتب بیمارخانه اپتک همسایه قشلاق داره یا که 500-600 متر دوره. خب کنکریت نی خیدارو دوستان نزدیکی سهشنبه بزرگ دای. 2 خانه دیگرش میگه ساختگی با کلیدور بنیه در درون. خب 4 خانه دیگه با کلیدور برای کتر ساختن فوندامنتش ریختگی تیار. راستی میگه 7-8 ماه میشه زندگی داریم نکی حضیرش آشخانه و اوغل نساختیم.
330,000 сомонӣ занг бизанед. далши маълумоташа пирсоншем бача азиз. ва дӯстон, боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки нигоҳ кунед ако. Дуҳуҷрага квартира ҳастае ки дар этажи чорум бо масоҳати 53 квадрат дар ноҳияи Сино дар 32 микрорайони шаҳри Душанбе 760,000 сомон. 53 квадрат духонаги фурӯшӣ дар бозорчаи 32 мебошад. Панелни дом мебошад. 760 телефоношона мегзорам. Боз маълумоти бештарша занг бизанем бигирем бача азиз. дӯстон азиз, хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки равон кардан дар Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ маҳаллаи Пахтакор 8 тиқ 4 хона 1,500,000 сомонӣ боз муомила дорад. об свети доимӣ 4 хона ва 1 коридор. пеши хона веранти алюминӣ 15 метра. хона дорои ошхона, кухнӣ, аловхона, гараҷи мошин. Айгипразем 3 километр дур, маршрути 45-56 мия ба наздикӣ. Водопроводи нав мешавад боз плюс иловагиш. мактаб 500 метр, масҷид ва аптека 300 метр. пеши хонада зали варзишӣ ва мағоза. садикуш дуртарай, ду беморхона дора, қати беруна дора. кати беруна дора бача азиз. хонара бо хишти лой сохтем 2011. сохтагӣ ҳуҷҷатҳо 100%. без камбуди алиши кредит намешавад. дутонага башники баланд дора. дарахтҳои мевадиҳанда дора. хоб маълумоти бештарша дӯстон занг бизанед.
дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрака квартира ҳастад дар этажи якум бо масоҳати 46 квадрат. Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ дар 46-ум микрорайон. 46 квадрат, 610 000 сомон. Боз иншоаллоҳ муомила дорад бачаҳо азиз. Кадомитонда лозимаи марамат занг бизанед. дӯстон, наворда лайк монед, дар канали мо обуна шен. чизе ки дорен дар WhatsApp роӣ кинен. хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания. агар имкони лайкмонӣ боша, агар лайкҳото намонен, ҳамин навора ки ҷое метонен роӣ кинен дӯстон. баъд чизе ки дар кортона ҳамин таги комментарияда нависонда монен. худо хоҳад иншоаллоҳ мехонем. одамои доштагӣ роӣ мекунам, мо навор мекунам, пешниҳоди шумо мекунем бачаҳо азиз. фақат дар WhatsApp мо барои реклама муроҷиат карда метонен. навора роӣ кинен, лайк монен, поделиса, подписаса, ҳамаш дасти шумода иншоаллоҳ дӯстони азиз. аз шумо дастгирӣ аз Саудо ТВ иншоаллоҳ навор. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. дураи ватан ҳастен. Саудо ТВ телеграм канал шудааги бачаҳо азиз, силкаш дар ҳамин таги комментария. ана ҳамин телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед.